Боду ҳавода гап нест, боду ҳавои тоза, тинҷ. Моро ҳамаро ҳам хуштоманому нишон дод. Килчаи калон, чапотӣ. Мана мо барои тӯи духтартӯӣ шӯрбо тайёр кардем. Боду ҳавода гап нест, боду ҳавои тоза, тинҷ, қишлоқи тинҷ аст. Мегӯем, ки мо инамҷа 46 сол мешавад зиндагӣ мекунем, қатъи ҳами қам ранги акав додарем. Мо инҷа ҳар хел миллат дорем, узбек ҳам дорем, тоҷик ҳам дорем, рус ҳам дорем. Ҳамаи ҳамино қатъи мо ҳамдигарфаҳмиай, бародариай. Замина дод, вай ки қобилият надорӣ, чо мекунӣ замина? Замина дод, кор мекунӣ, ӯ заминда ҳам худат сери, ҳам чанд моли дори дар хонат, вай серай, боз зиёдша мети, як каза мети, чор тангаша мегирӣ ку. Расму русуме ҳаст, ки мисол ман ҳамин кулча, ин кулчаро чӣ кор мекунем? Мо об, равған, намак, шир мешӯрем, дамаш меандозем, меса вақте ки расид, мегирем, дар рост мекунем, бо як 5 дақиқаи, 3 дақиқаи меса барои рӯ гирифтан. Вақте ки ин рӯ гирифт, рост мекунем, гул мемонем, дар дегдон мечаспонем, мешавад кулча. Кулчаи майдаам ҳамчунин, мисол ҳаминам мувофиқи ҳамин чӣ хеле ки ира мекунем ҳамин. Ана чапотӣ бошад, чапотӣ ҳамин халқи Қаротигин, халқи Кулоб, мисол халқи ҳамин таҷоии мо чиро нағз мебинанд? Чапотира. Чапотӣ барои як чизи хушхӯрай. Ҳаминро обу чӣ меандозем? Фақат обу намаку орд, ягон чизи дигар ин надорад. Ҳамин яке ай хушхӯртарин ноне, ки дар халқи тоҷики мо аст. Мисол хомшӯрбода мехӯрӣ, ширчойда мехӯрӣ, саҳар меёрӣ, ба маскаш мехӯрӣ, ин ихтиёри хонаводада. Ин чапотӣ яке ай қадимтарин чӣ омадагӣ, ҳамин чапотӣ мо. А килча баъд омадагӣ. Килча баъд, ай солҳое ки чапотӣ буд, килча набуд, килча баъд омад. Ма пештар мо наметонистем, омадем аюҷо, наметонистем ҳами хел нуну ов, ҳами хел чизора. Моро ҳамаро ҳам хуштоманому нишон дод. Килчаи калон, чапотӣ, килчаи майда, таъмол, ҳамая меёра. Моро ҳами дар ҳами ҷа ман Ваҳдат шавҳар карда омадам, ҳами ҷа ҳамаро ёд гирифтам. Ҳамиҷа хай ҳамаи озмуно дар иштирок мекардам. То ин 20 сол ман озмунои ҳами Ваҳдада то ба ҳамаи чизо қатъи ҳами хуштоман мерафтам. Дуғ мекашидем, гулдӯзӣ мекардем, ҷома медухтем хонада, ҳамаи хуштоманом ёд гирифтем. Чизо ананаҳоро, чапотиву килчаву нон, ҳамаро то ҳозира мекунем. Мо бачаҷон дар вақти ёшимон ҳами чапотира модаро мебастанд, мо фақат нигаҳ мекардем. Вақте ки шавҳар кардем, дар хонаи шавҳар омадем, ай кӣ ёд гирифтем? Ай хуштомано ёд гирифтем. Мисол мерафтем, нигаҳ мекардем, ки чӣ хел вай нон мешӯрад, чӣ хел чапотӣ мебандад, чӣ хел оши бурида мебурад, чӣ хел авқот мекардам. Мо ай хуштомано ёд гирифтагем. Ана ки ҳозир ёд гирифтем, бо мо келинора, духтарора, мисол ҳаққи ҳамсоёро бо нишон медиҳем, ки хай нехел кунед, чапотӣ наитар мешавад, кулчаши наитар мешавад. Фарзанда ки нишон надиҳӣ, ай куҷо ёд мегира амира? Ҳазор раҳмат ба ҳами ҷаноби олӣ, ки ҳами анъанаҳои миллиро пеш овард. Ҳами қариб айбайн рафта буд, ҳами гулдӯзиё, киртаи чакана, ҳамаямиё айбайн рафта буд. Ҳамаямиёро бо айстар эҳё кард. Ҳазор бор шукр. Мера ҳама ҷо тупа, таъмол, ширбирин, ширған, шир, ҳамаяморо ки ҳамо хеле бо мардум ёд гирифта. Ҳама бо ҳами ёшоро бо мо ина бо нишон метиҳем, хонаода мекунем, келиноро нишон, одам дорем, бо меян, мегӯем: хай, нера хел кунен, нера хел кунен, мепазем, мегиранд, мебаранд. Зиндагии деҳа хеле хуб аст, барое ки духтарое ки аз шаҳр меоянд, мисол, як моҳ, 2 моҳ наметавонанд ҳамун зиндагиро пеш бурда. Ҳамун одат мекунанд, хонаводаро дида одат мекунанд, мебинанд, мешунаванд, кори хонаи ҳамун хусур хушномана мекунанд. Нағзай деҳа, деҳа бисёр ҳам нағзай. Ҳама чиз дар худат: картошка дар худат, пиёз дар худат, шалғама дар худат. Дари бозор намерай ку. Бикунӣ, фоидаат, мехӯрӣ, мешинӣ, накунӣ, чӣ? Моро ма ки замин памина надида будем, омадем, хай, шавҳар кардем, соҳиб заминора дидем, кори колхоза дидем. Дар деҳа зиндагӣ хеле хуб аст. Имрӯз дар деҳаи Нурофар имрӯз тӯи духтартӯӣ ҳаст. Мана, мо барои тӯи духтартӯӣ шӯрбо тайёр кардем. Ана мекунему шӯрборо ба халқ тақсим мекунем. Шӯрборо ҳарчанд гӯшташ бисёр бошад, бамаза мешавад, ҳарчанд бисёр ҷӯшад, бамаза мешавад. Ош мекунану дар тӯёи калон. Шӯрбо хубтар аст, ки бисёр дер мебиёянд, барвақт мебиёянд, ки шӯрборо камкам кашида метиҳанд. Хеле ки ош бошад, ош ланҷ мешавад. Ана ки нигаҳ кун, ки пеш ҳами як маъракаи мекардагида, бовар мекунӣ, ай ҳами сар кардагӣ як гов мекиштӣ, ҷамъ мекарди, хеш таворда, маслиҳат, бо дуюм гова мекишӣ, бо меовардӣ, маслиҳатошӣ мегуфтанд. Ана ба сеюм говда баъд гӯё ки чӣ мешид, тӯй мешид, ҳавай қад тамом мешид, сета мол ай байн мерафт. Ҳозир ҳар кас мувофиқи қобилияташ надорам, меравад, 10 кило, 20 кило гӯшт мегира, ай бозор меорад, маъракаша мегузаронад, тенҷакак, бо давоми зиндагиша нигаҳ кунад.